салом алейкум, ҳамватанони азиз, номи маънаю. Дар байни 1 соли 6 моҳ чанд бор видеооглашение кардем именно барои группаи бисёр ва назариёи террористҳои запрещено дар Российской Федерация и дар Ҷумҳурии Тоҷикистон. Именно барои Муҳиддини Кабирӣ, главный хоин, миллатфурӯш, як курнамак одам. Муҳиддини Кабирӣ, аз пишти ин мардими шарифи Тоҷикистон соҳиби ҳама чиз шидӣ. Гостиницаи пеш дорӣ дар Европа, ресторани пеш дорӣ. Як бизнеси та 7 миллион евро места. И Тулена мешиносӣ, и блогера, и фарзанди Сутунёра мешиносӣ, Иқболи Гадо. Имрӯз и блогер аз интернет пул кор кардан натониста, номери карта мондагӣ. Хитабакарӣ надоз. Главный хоин Муҳиддини Кабирӣ. Оё шумо медонед ки касе ки картае ки мондагиен пул рӯӣ мекунад, уро ояндаш пушти панҷара. Ман медонам ки шумо пешравии ин миллатро намехоҳед. Изо намекашӣ именно ты, Муҳиддини Кабирӣ. Хай Тулен и остаткаи Қувватов ё саводи кофия надоранд, ё чӣ қадар бугӯишон, ё худшон мегӯянд мо ҳам зиндагӣ дорем мегӯянд. Мо чӣ кор кунем? Мо ҳам зану фарзанд дорем. Бимуред мард ношида. Агар ин блогер камтаракак ақл ёки савод медошт, намебуромад намегуфт ки шумо мард чен, пул рӯӣ кунен, шумо мард чен, рӯтона нишон медиҳед, натарсен аз мардуми рус, комментария бинависен, подписатсия кунен дар каналҳои террористову экстремистов. Вақте ки қабидантон, ака мард чен, мо дигар кор надорем аз дими шумо бидавем. Таваккалот ба Худо. Муҳиддини Кабирӣ, як рӯз пеши ин миллата ту ҷавоб медиҳӣ. Фарзандои ту ҷавоб медиҳад. Бовар кун. Муҳиддини Кабирӣ, пулое ки ин мардума дуздиди рафти дар Европа, агар ҳисобш кунем аз 50 миллион евро зиёд аст. ин пулоро бармегардонем ва дар пеши ин миллат ту курнамак ҷавоб медиҳӣ. Мефаҳмӣ? Мо 50-60 миллион еврона чанд корхона мекунем ки 10-15 то 20 ҳазор ин мардуми муҳоҷир дар Ҷумҳурии Тоҷикистон кор меёбад, соҳиби кор мешавад.